салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. дар навори имрӯзаи мо ин дарои эронӣ аст. размерош 90 ба 2. ин российский алмени ҳозир ҳами тайёраш 90 ба 2 ва 10. резои чӯви ҳамаи размераш ҳаст. масалан 207 қатиан плиткаган до тараф оҳан ё до таваққа 2 ва 20 баландиш ҷикиано неки сохти дарои российский не даронаш хайтекс даронаш хайтекс 70 ба 190 70 ба 2. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номератон агам бозори 9 километр, бозори Шифирзавод. номери телефон 981 00 85 73. раҳмати калон акам. салому алайкум ака. ва алайкум асалом. чанда ака? ин дарои эронӣ аст. 650 сомон. фурӯшам хем буд. размерош 90 ба 2. стандарт намаша? стандарт ҳама 90 ба 2. ҳам светоша нишон. мақсад ҳама ҳама нами мисол ака. нархи ҳамаш ҳами як нарханда. як нарх? 650 сомон буд. муомила дора мақсад. нем ишама я? ин российский 750 сомон. 750 сомон. Ana iş ё 650 сом. 650 сом. ин ё 600 сом. 600 сом. Ишам нарха? ё ҳамаш яна. Размерош ё 70 ба 2 дора, 70 ба 190 дора. под заказ тайёр мекунем. Под заказ любой размер тайёр мекунем. Ёрам амун нарха. Амун нарха мешад. Мада бисёри нами алюминий ро пустагака. И алюминий мешавад? заказ мекунем. Алюминий ҳозир ҳами тайёраш 90 ба 2 ва 10. 1300 сомон бо муомила дора мақсад. Бо под заказ тайёр мекунем. резои чӯви ҳамаи размераш ҳаст. мақсад чӣ размери бугӯй? квадрат шина 200 сомон, любой размер мекунем меорем. Якни ба якним, як 20 ба 140, як ба як. ҳамаи размер фарқ надорад. сохти пластика вора, часпакошун пластикан. сохти пластика мекунем меорем. Ай дароз мекунем. Идарам амияй. ин дарои оҳанӣ, ду тараф оҳан. листи 07 қатиан. утуплит каган, ду тараф оҳан. 900 сомон бо муомила дора. 900 сом. Намиш дурнушай ҳамон чизая ба? Дурна ду тараф оҳан аст. Ини беруншай дурнуш. Ини ду таваққа. Ё ду таваққа 2 ва 20 баландиш, 2000 сом, ду тараф оҳан, ду замок дора. Утуплит каги муомила дора. Ина бо и свет шаст аст ду таваққа. Ду таваққа. Пуштиш NDF аст. ин ҳаста 1200 сомон. ин ё сохти дарои российский тоҷики ана неки сохти дарои российский ана. ин даронаш хайтекс. даронаш хайтекс. ин 1500 сомон е. сохти дарои российский. гулош ҳар чӣ хеле гил маъқултай. размери чанди ҳастай мекунем. Иша чанд гуфтага? иш 1500 сом. 1500 сом. ин у 1200 сом. ин ё рамкошон ранги рамкои российский хеле барош 1500 сом. даронаш ранги дарони ҳамин ҳар чӣ хайтекс. چی نمودی گلی بگوی مقصد چی خیلی بگوی میکنیم
یا 1200 70 با یک 90 70 با 750 سوم. اگه رزمرش چندی باشد و واسه به همون رزمرش سومش میشه چه خیلی که من باشه واسهش درون رو شورلتگی چی خود داره 650 سوم. این 900 دو طرف آن دو طرف دروی پلاستیکی تریزای پلاستیکی رک کوادراتش 550 سوم یک کلی به کلیمش 1000 سوم میشه 1000 سوم میکنه ایو منزلتون نمرتون آقا بزرگ 9 کیلومتر بزرگ شیفیر زواد نمره تلفن 981 00 85 73 رحمت کمان آقا дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат